салом тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо ҳосилкунӣ ва омӯзиши хосиятҳои кислотаҳои карбонӣ мебошад, ки дар мисоли ин мо ҳамчун кислотаи сирко ё ацетатро дида мебароем. чуноне ки маълум аст, кислотаҳои карбониро, яъне кислотаи ацетатро дар лаборатория ҳангоми таъсир намудани ацетати натрий бо кислотаи консентронидаи сулфат ҳосил мекунанд, ки муодилаи реаксия чунин аст, яъне ҳосилкунӣ натрий кислотаи сулфат яъне ҳосил мешавад кислотаи ацетат ва сулфати натрий. реаксияро баробар. Яъне дар лаборатория ҳангоми таъсири ацетати натрий, яъне намаки органикӣ бо кислотаи сулфат дар натиҷа ҳосил мешавад кислотаи ацетат ва сулфати натрий. яъне дар лаборатория кислотаи сиркоро ҳангоми таъсир намудани ацетати натрий бо кислотаи сулфат ҳосил менамоянд, яъне кислотаи сирко ё ки ацетат ва сулфати натрий. акнун мегузарем ба хосиятҳои физикӣ ва химиявии кислотаҳои карбонӣ. кислотаҳои карбонӣ, хосияти физикии кислотаҳои карбонӣ, яъне се намояндаи онҳо кислотаи формиат, ацетат ва пропионат моеъҳои ҷоришаванда мебошанд ва онҳо дар об бениҳоят хуб ҳалшаванда мебошанд. кислотаҳои аз карбони 4 то кислотаи миқдори атоми карбонаш то 8, инҳо моддаҳои ками равғанмонанд буда дар об камҳалшаванда аст ва кислотаҳои олияи карбонӣ бошад, маслан кислотаҳои олияи нат, стеарат, палметинат, инҳо дар об ҳалнашаванда аст. акнун мегузарем ба хосияти химиявии кислотаҳои карбонӣ як асосаи сери карбонӣ, яъне ба мисоли кислотаи ацетат. якум маҳлули кислотаҳои карбонӣ диссоциатсия шуда дар натиҷа иони гидрогенро ҷудо намуда коғази лакмусро ба ранги сурх табдил медиҳанд. яъне CH3COOH CH3COO минус плюси H плюс. яъне ба иони COO минус ва иони гидроген диссоциатсия шуда ана ҳамин иони гидроген коғази лакмусро ба сурх табдил медиҳад. дуюм кислотаи ацетат. кислотаи ацетат бо металлҳои яквалента ва дувалента ба реаксия дохил шуда намак ва гидрогени молекулавиро хориҷ мекунанд. дар мисоли ин мо металли магниро мегирем, яъне CH3COO магний, яъне ацетати магний ҷамъи гидроген. реаксияро баробар мекунем. сеюм кислотаи ацетат бо оксидҳо ба реаксия дохил шуда дар натиҷа намакро ҳосил менамояд. яъне ҳосил мешавад CH3COO калсий ҷамъи H2O. яъне сеюм кислотаи ацетат бо оксидҳо, яъне оксиди калсий ба реаксия дохил шуда ацетати калсий ва обро ҳосил мекунад. чорум кислотаи ацетат
бо намакҳо, яъне карбонати натрий ба реаксия дохил шуда, дар натиҷа ацетати натрий ва кислотаи карбонатро ҳосил мекунад, ки ин ноустувор буда ба оксиди карбони чорвалента ва об таҷзия мешавад. панҷум, кислотаи ацетат бо асосҳо, яъне гидроксиди натрий ба реаксия дохил шуда, дар натиҷа намак СОО натрий, ацетати натрий ва обро ҳосил мекунад, ки ин реаксияро низ реаксияи нейтрализатсия мегӯянд. шашум, кислотаи ацетат инчунин метавонад бо намакҳои турш, дар мисоли ин мо метавонем ки соддаи хӯрока, яъне гидрокарбонати натрийро ҳамчун мисол гирем. ҳосил мешавад CH3 SOO натрий ҷамъи H2 карбон О3, ки ин чуноне ки дар боло қайд намудем, ба дуоксиди карбон ва об таҷзия мешавад. тамошобинони азиз, чуноне ки шумо мушоҳида намудед, яъне кислотаи сирко бо металлҳо, оксидҳо, намакҳои миёна, асосҳо ва намакҳои турш ба реаксия дохил шуда, дар натиҷа гидроген, яъне гази гидроген, об, дуоксиди карбон ва намакҳои моддаҳои дахлорро ҳосил мекунанд. ва ҳам бояд як чизро қайд намоям, ки инчунин кислотаи ацетат метавонад бо намакҳои карбонатҳои калсий, магний, гидрокарбонатҳои калсий ва магний ба реаксия дохил шуда, дар натиҷа ацетати магний ва ацетати калсийро ҳосил намояд. тамошобинони азиз, акнун мегузарем ба қисмати таҷрибавии дарси мазкур. пеш аз гузарондани таҷрибаи мазкур, риоя кардани қоидаи техникаи бехатарӣ шарт ва зарур мебошад, яъне пӯшидани халат ва дастпӯшҳои якрата. барои гузарондани дарси мазкури мо чунин асбобҳо ва моддаҳои химиявӣ зарур мебошанд, яъне кислотаи сирко, ацетат, ацетати натрий, кислотаи концентрированидаи сулфат, гидроксиди натрий, фенолфталин, металли магний ва асбобҳои химиявӣ, яъне пробирка, пинсет, штатив ва ғайра. таҷриба шурӯъ менамоем. яъне мо каме миқдори ацетати натрий мегирем. кифоя, хоб акнун ба болои ацетати натрий як каме кислотаи концентрированидаи сулфат
ҳамроҳ мекунем. ба пробирке ки мо ацетати натрий ва кислотаи сулфат гирифтем, инро тавассути найчаи газгузарро бо ин пайваст мекунем ва ба штатив бо эҳтиёт онро пайваст менамоем. ба пробиркаи дига мо каме миқдори оби дистиллят гирифта, муқаттар гирифта, ба он як дона индикатори универсалӣ ҳамроҳ мекунем. акнун яъне пробиркае ки оби муқаттар дошт, онро тамошобинони азиз, мо дар ин пробирка каме миқдори муайяни об гирифтем ва ба он як дона коғази универсалии лакмус ҳамроҳ намудем. акнун омехтаи реаксияниро гарм менамоем. чуноне ки мушоҳида намудед, яъне кислотаи ҳангоми гарм намудани омехтаи ацетати натрий бо кислотаи концентрировании сулфат, кислотаи ацетат ҳосил мешавад ки он ҳосилшавии онро аз сурх шудани ранг маълум мекунанд. яъне ҳосил шудани кислотаи ацетат аз сурх шудани анамин коғази универсалии лакмус шаҳодат медиҳад. яъне инро мо метавонем ки аз ин гирифта як бор дигар муайян мекунем ки оё дар ҳамин пробиркаи мо кислотаи ацетат ҳосил шудааст ё ки не. яъне бинед ин сурхи паст, яъне сурх шудани коғаз аз ҳосил шудани анҳамин кислотаи ацетат шаҳодат медиҳад. тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ҳосил кардани кислотаи ацетат, омӯзиши хосиятҳои физикӣ ва химиявии он буд, ки дар рафти дарси мазкур он чизро ман ба шумо нишон додам. хайр, то дарсҳои оянда.